бинандагони азиз, ассалому алайкум. барномаи иттилооти хабар 24 ро манзуратон мекардонем. имрӯз ҷумъа 22 майи соли 2020 дар студия бо шумо лоқмон ҷӯраб. имрӯз дар барнома тамошо кунед. иҷрои нақшаи даъвати баҳорӣ ба хизмати ҳарбӣ дар Тоҷикистон. раиси вилояти суғд Раҷабой Аҳмадзода аз рафти корҳои саҳроии шаҳри Панҷакент боздид намуд. дармонгоҳи сайёраи Душанбе ба қобили беморон омода аст. дархости 150 000 рубли русӣ барои аз ҷои пешинааш кӯчонидани зеристгоҳи барқӣ аз ҷониби кормандони шабакаи барқи шаҳри Конибодом. сардори Чеченистон Рамзан Қодиров тавассути ҳавопаймо ба Москав бурда шуд. бинандагони азиз, дар бораи ин ва дигар хабарҳо тӯли чанд дақиқа бароятон маълумот хоҳем дод. гурӯҳи ширкатҳои ҷамъияти саҳомӣ УЗ-электроаппарат ва корхонаи муштараки Технокабл Груп ба ширкати тоҷикистони энергокомплект инжиниринг ҷиҳати таъмини беморхонаҳои Тоҷикистон як миқдор кӯмаки башардӯстона фиристоданд. шарикони мо аз ҳисоби худ маҷмӯи воситаҳои муҳофизати инфиродӣ иборат аз респиратор, айнак, дастпӯшак, либоси муҳофизатӣ ва ниқобҳои тиббӣ хариданд. ҳамаи ин воситаҳо баъди ба Тоҷикистон расиданд ба ихтиёри беморхонаҳои шаҳрӣ ва ноҳиявии вилоятҳои Суғду Хатлон, вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, ноҳияҳои тобеи марказ ва шаҳри Душанбе дода мешаванд. хабар доданд аз ширкати энергокомплект инжиниринг аз ҷумла кӯмак аз 2000 либосҳои комбинезонҳои тиббӣ, 2000 айнаки тиббӣ, 5000 респиратор, 15000 дастпӯшак, 25000 ниқоби тиббӣ ва 40000 ниқобҳои яккаратта иборат аст. кӯмак рӯзи 18 май ба Тоҷикистон расида, мо дар ҳол ба тақсими он ба беморхонаҳои саросари ҷумҳурӣ пардохтем. то имрӯз 1630 нафар кормандони тиббӣ дар ноҳияҳои Айнӣ, Рӯдакӣ, Ваҳдат, Файзобод, шаҳраки Обигарм, Рашт, Данғара, Фархор, Ҳамадонӣ, Восеъ, Ховалинг, Муъминобод, Рӯшан, Панҷ, Ҷайҳун ва Ҷиликӯл, шаҳрҳои Исфара, Хорух, Кӯлоб, Хуҷанд ва Душанбе воситаҳои инфиродии муҳофизатӣ гирифтанд. рӯзҳои наздик боз 200 маҷмӯи воситаҳо ба раёсати тандурустии пойтахт дода мешаванд, гуфтанд дар ширкат. зикр шуд, ки ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди энергокомплект инжиниринг ба директори генералии ҷамъияти саҳомии УЗ-электроаппарат Владимир Роюк, директори тиҷоратии ҷамъияти саҳомии УЗ-электроаппарат Валиҷон Раҳимов ва муассиси корхонаи муштараки Технокабл Груп Боситхон Ҳайдархонов барои кӯмаки хайрия арзи сипоси бепоён изҳор мекунад. ҳамчунин ба роҳбарияти Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон ва сарҳадбонони постгоҳи назорати дӯстӣ барои кӯмак зимни гирифтани бор дар сарҳади ҷумҳурии Тоҷикистон изҳори миннатдорӣ мекунем, иброз доштанд дар ширкат. оҷонсии иттилоотии IC+ дар ин бора маълумот нашр намудааст. бинандагони азиз, барномаро идома медиҳем. дар доираи сафари корӣ ба шаҳри Панҷакент раиси вилояти суғд Раҷабой Аҳмадзода аз рафти корҳои саҳроӣ боздид намуда бо кишоварзон мулоқот кард. раиси вилоят аз тарафи киштии картошкаи хоҷагии деҳқонаи Муродалӣ, ҷамоати деҳоти Лоиқ Шералӣ ва хоҷагии деҳқони Ҳаёти Нав дар ҷамоати деҳоти Саразми шаҳри Панҷакент шинос шуд. имсол деҳқонони шаҳру деҳоти Панҷакент мувофиқи нақша дар майдони зиёда аз 8300 гектар замин дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидори картошка кишт намуда, азм доранд беш аз 134 000 тонна ҳосили картошка ба даст оранд. раиси вилоят Раҷабой Аҳмадзода дар суҳбат бо деҳқонони варзидаи шаҳру деҳоти Панҷакент изҳор намуд, ки аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят ба кишти картошка барои таъмини амнияти озуқавории кишвар муҳим арзёбӣ карда мешавад. аз ин лиҳоз ба масъулини соҳаи кишоварзӣ, хоҷагии об супориш дода шуд, ки деҳқононро бо тухмиҳои хушсифат, нуриҳои минералӣ ва оби полезӣ серивақт таъмин намоянд. аз ҷониби раиси вилоят кишоварзони пешқадам бо тӯҳфаҳо қадрдонӣ карда шуданд. дар ин бора хадамоти матбуоти раиси вилояти суғд хабар додааст. барномаро идома медиҳем. 10 рӯз пеш аз анҷоми расмии муҳлати маъракаи даъвати баҳорӣ ба хизмати ҳарбӣ иҷро шуд. то рӯзи 21 май нақшаи даъвати баҳорӣ ба хизмати ҳатмии ҳарбӣ дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон 100%
اجرا شد. خبر داد به آژانسی اطلاعاتی آزیا پلوس سردار مرکزی مطبوعات وزارت مدافعه جمهوری تاجیکستان подполковник عارف نازمیان با گفته او عین زمان نواسکران به قسم‌های نظامی و جزء تام‌ها تقسیم شده چندی از آنها الکی از دوره تعلیمی آمادگی سربازی جوان گذشتند و سوگندی حربی یاد کردند. معرکه دعوتی بهاری به خدمت حتمی حربی در قواهای مسلح تاجیکستان 1 اپریل آغاز شده تا 31 می دوام می‌یابد. قابل ذکر است که همه ساله به خدمت در قواهای مسلح کشور شهروندان سنی از 18 تا 27 ساله که به تأخیر مهلت خدمت یا آزاد بودند از خدمت حربی حقوق ندارند دعوت کرده می شوند. به خدمت در قواهای مسلح کشور همه ساله تقریبا 15-16 هزار نفر دعوت می شوند. طبق معلومات رسمی در تاجیکستان زیاد از 600 هزار نفر جوانان 30 ساله موافق به خدمت حربی عمر به سر می برند، اما حدود 150 هزار نفری آنها مهلت خدمتشان را موقوف گذاشتند یا از خدمت آزاد کرده شدند و یا برای خدمت حربی کارشایم نیستند. با حدود 100 هزار نفر شهروندان 30 ساله موافق به خدمت حربی تاجیکستان در مهاجرتی کاری قرار دارند. قواهای مسلح تاجیکستان از کوشش‌های زودعمل، خشکیگرد، قواهای حربی و هوایی و مدافعه ضد هوایی عبارتند. بینندگان عزیز برنامه را ادامه می‌دهیم. حجم عمومی قرض خارجی تاجیکستان تا 1 اپریل سال روان حدود 2 میلیارد و 909 میلیون دلار را تشکیل می‌دهد. بنا به معلومات وزارت مالیه جمهوری تاجیکستان اولی سال روان قرض بیرونی کشور به 2 میلیارد و 888 میلیون دلار برابر بود. نزدیک 95% قریب 2 میلیارد و 764 میلیون دلار از حجم عمومی قرض به قرض بی‌واسطه دولتی راست می آید که برای اجرای خدمت‌رسانی‌های حکومتی کشور جلب شده است. قرض‌ها با کفالت دولتی در ساختار قرض بیرونه 79.8 میلیون دلار و قرض کارخانه‌های دولتی که کفالت حکومت را ندارند 31.5 میلیون دلار را تشکیل می‌دهد. بانک ملی تاجیکستان نزد خزینه بین‌المللی اسعار چین بانک اسلامی رشد به صورت عموم 34 میلیون دلار قرضدار است. قابل ذکر است که اولی ماه روان حکومت جمهوری تاجیکستان از خزینه بین‌المللی اسعار به مبلغ 189.5 میلیون دلار قرض دسترس نمود. با نظرداشت این قرض حجم عمومی قرض کشور به حدود 3.1 میلیارد دلار برابر می شود. قرض دهنده اساسی تاجیکستان چین نزدیک 1.2 میلیارد دلار باقی میماند. قرضها از حساب جایگیر کردن کاغذهای قیمتناک دولتی در بازارهای بین‌المللی مالیوی 500 میلیون دلار را تشکیل می‌دهد. همچنین تاجیکستان از بانک جهانی، بانک آسیایی رشد، بانک اسلامی رشد و خزینه بین‌المللی اسعار در حجم نچندان زیاد قرضدار است. در این باره آژانسی اطلاعاتی آزیا پلوس خبر داده است. رشوه طلب کردن یا پیشنهاد آن این خود جنایت بوده. برخی نفران دیده و دانسته برای به دست آوردن منفعت از وظیفه و منصب‌های خدمتی خویش سوء استفاده می‌کنند. از طرف دیگر باشد شخصان کار افتاده برای حل کردن مسئله‌های خود پاره پیشنهاد نموده سببگاری به عمل آمدن و افزایش جنایت коррупсионӣ мекарданд. 2 нафар кормандони шабакаҳои барқи шаҳри Конибодон барои гирифтани 150 000 рубли русӣ ришва аз як сокини шаҳри мазкур ба дасти кормандони милитсия афтоданд. кормандони шӯъбачаи кофтукови ҷиноятии шӯъбаи вазорат корҳои дохилӣ дар шаҳри Конибодон дар асоси ахбороти оперативӣ ҳаракатҳои ғайриқонунӣ 2 корманди шабакаҳои барқи ҳамин шаҳрро ошкор намуданд. ришватдиҳии тиҷоратии ҷиноятӣ дар моддаи 279 кодекси ҷиноятӣ пешбинӣ шудааст ки дар содир намудани он сармуҳандиси шабакаҳои барқии шаҳри Конибодон Суҳроб Турсунов ва нозир назоратчии барқи шабакаи мазкур Муҳаммад Тошматов гумонбар дониста мешаванд. гумонбаршудаҳо барои мусоидат кардан дар кӯчонидани зеристгоҳи барқие ки дар ҳудуди собиқ сехи лиманатбарорӣ воқеъ дар кӯчаи бобомансури шаҳри Конибодон ки айни ҳол ҳамчун манзили иstiqomatӣ ба сокини 33 солаи ҳамин шаҳр тааллуқ дорад, аз соҳиби мулк 20 000 сомонӣ ба сифати ришват талаб намуда баъди гирифтани 150 000 рубли русӣ дастгир мешаванд. барои кӯчонидани ҳамун трансформатор аз як ҷо ба ҷои дигар фалон чи будам маблағ дурст оида ҳамин чиз шумо хат сурох ҳам суҳбат шуда будем.
و همون روزی مبلغ میوادگی مسئله و یاشا خودشون گازدگی بود. سطحی کارگری تخصصی بخش سورو دارم خودش مبلغش گازده بوده. شما اویدی مبلغ چند پول بودنش چند قبل بودنش شما یکون درک نداشت خبرم نداشت. ин нафарон ки вазифаи идоракуниро ба ҷо меоранд аз мақоми ишғол намудаашон сӯистифода намуда мехостанд хизматрасониҳои худро бар ивази маблағ ба манфиати муроҷиаткунанда анҷом диҳанд. чунин тартиби хизматрасонии ғайриқонунӣ аз назари милитсия пинҳон намонд. ҷиноят ошкор ва нисбати гумонбаршудаҳо дар прокуратураи шаҳри Конибодом дар асоси моддаи 279 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. тибқи фарзияи оперативӣ эҳтимол аст дар алоқамандӣ ба ҷинояти мазкур ба ғайр аз сармуҳандис ва назоратчии барқ боз олудагии дигар шахсони аз маблағи ришва манфиатдор ошкор шавад. идомаи барнома дармонгоҳи сайёр ки дар варзишгоҳи бофандаи пойтахт сохта шуд комилан муҷаҳҳаз ва ба қабули беморон омода аст. вазорат моро бо тамоми маводи зарурии тиббӣ барои муолиҷаи беморони коронавирус таъмин карда инчунин ба табибон аз дигар кишварҳо ниёз надорем, мегӯяд сардухтури ин дармонгоҳ Маҳмадулло Қосимов. табибони мо аллакай таҷрибаи кофӣ андӯхта аз ӯҳдаи муолиҷаи беморон ба хубӣ мебароянд. алҳол маълум нест ки дар ин дармонгоҳ беморони COVID-19 ё шахсони гумонбар ба сироят аз он қабул карда мешаванд. дар ин дармонгоҳ ба табобат фаро гирифтани то 1000 беморон имконпазир аст. ёдрас мекунем ки 144 вагон бо контейнерҳо бо тамоми таҷҳизоту лавозимоти зарурӣ барои ин дармонгоҳ аз ҷониби президенти кишвари ҳамсоя Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев ба Тоҷикистон фиристода шуд. Оҷонсии иттилоотии Азия Плюс дар ин бора хабар додааст. бинандагони азиз, барномаи иттилоотии хабар 24 идома медиҳем. рӯзи гузашта дар сахифаи сомонахои ичтимоӣ дар шабакаи интернет як навор ки дар он латукӯби кӯдаки ноболиғ пайдо шуд ки марди номаълум фарзанди худро берахмона латукӯб мекард. Зимни гузаронидани чорабиниҳои оперативӣ-ҷустуҷӯӣ аз тарафи кормандони кофтукови ҷиноии раёсати корҳои дохилии вилояти суғд сокини шаҳри Хуҷанд ИНОМЗОДА ФИРДАВС АБОС соли таваллуд 26 ноябри 1986 соли таваллуд ки қаблан бо моддаи 281 кодекси ҷиноии ҷумҳурии Тоҷикистон маҳкум шудааст боздошт шуд. дар робита ба ин ҳодиса айни замон кормандони милитсияи вилояти суғд тафтишот мебаранд. мегузарем ба хабарҳои хориҷи кишвар. сардори чеченистон Рамзан Қодиров тавассути ҳавопаймо ба Москав бурда шуд ва таҳти назорати тиббӣ бо гумони сирояти коронавирус қарор гирифтааст. доир ба ин ва дигар хабарҳои хориҷи кишвар аз навори барнома ошно гардед. онҳо 5 нафарро якбора яке паси дигаре дафн мекунанд. ҷасадҳоро мустақиман аз беморхона мебаранд. мо ҳатто наметавонем шахси фавтидаро либос пӯшем. бо одамон хайрхуш карда наметавонем, мегӯяд Флавия Диаз, ҷанбаҳои Амрикои ҷанубӣ аз коронавирус. интиқоли тобут дар Бразилия, Сан-Паулу, бузургтарин шаҳр дар нимкураи ҷанубӣ, дар як рӯз 50-60 нафар дафн карда мешаванд. мо мубориза бо вирусро аз даст медиҳем. ин ҳақиқат аст. вирус ҳоло ғолиб аст. рӯзҳои истироҳат наздик шуда истодааст, аммо барои мо рӯзҳои муборизаи душвор
душвор хоҳад буд, мегӯяд Демасковас, директори маркази Сан-Паулу. Коронавирус чунин ба назар мерасад, ки ҳукумат дар бораи мо фаромӯш кардааст. Дар ҳамин ҳол дар як рӯз дар кишвар тақрибан 1200 нафар фавт мекунад. гузашта аз ин ҳисобҳои расмӣ мебошад, ки ба онҳо боварӣ надоранд. Онҳо танҳо медонанд ки нопурра ҳастанд, ки метавонанд дар бораи фарқиятҳои вайрона сухан ронад. Варзишгоҳи афсонавии Мараканда дар Рио, майдони хонагии дастаи мунтахаби Бразилия, ҳоло як беморхонаи саҳроӣ барои беморони вазнин мебошад. монанди стадионҳои пешини миллии Пакасамбу дар Сан-Паулу, беморхонаҳои муваққатӣ дар саҳни футбол ҷойгир шуданд. Табибон мегӯянд, ки вазъ дар кишвар танҳо то моҳи июл мӯътадил хоҳад шуд ва эпидемия танҳо дар тирамоҳ коҳиш хоҳад ёфт. мувофиқи маълумоти вазорати тандурустӣ, дар айни замон афзоиши рӯзафзуни ҳодисаҳо дар Бразилия ба 20 000 нафар дар як рӯз баробар шудааст. сабаби марги бемории нави коронавирус дар Италия метавонад аз рақамҳои расмии нашркардаи департаменти мудофии шаҳрвандӣ бошад. Институти миллии амнияти иҷтимоии Италия гузориш омода кард, ки дар он омори солонаи мавсимӣ бо эпидемияи ҳозира муқоиса карда мешавад. дар моҳҳои январ ва феврал дар Италия 10148 ҳодиса нисбат ба 5 соли пеш камтар сабт шудааст. дар моҳҳои март ва апрел тибқи ҳисобҳои департаменти мудофиии шаҳрвандии COVID-19 тақрибан 28 000 нафар ҷон доданд. аммо тибқи маълумоти Институти миллии таъминоти иҷтимоӣ тақрибан 47 000 нафар назар ба давраи пешбинишуда вафот карданд. Институт қайд мекунад, ки фарқият 20 000 ба сабаби эпидемияи сироити коронавирус, ки дар аввали баҳор ба вуқӯъ пайваста аст. ҳамзамон дар музофотҳои Бергамо, Брешия, Кремона, Лоди ва Пиасенза сатҳи 700% афзоиш ёфтааст ва дар маҷмӯъ дар шимолу ғарби Италия ин ҳолат беш аз 50% афзоиш ёфтааст. коршиносон чунин мешуморанд, ки ба ҳисоботи департаменти мудофиаи шаҳрвандӣ набояд эътимод кард. аз ҷумла онҳо танҳо маргҳоро ба назар мегиранд ва сандиши тасдиқшудаи коронавирусро ба назар мегиранд. дар аввали моҳи май Институти миллии омори Италия инчунин маълумотҳои баҳодиҳии пастро аз COVID-19 эълон кард. Вашингтон аз аҳдномаи осмони боз, ки парвозҳои назоратиро барои ҷамъоварии маълумот дар бораи фаъолияти низомии кишварҳои имзокунанда ва риояи созишномаҳои назорати аслиҳа танзим мекунад, хориҷ мешавад. иёлоти муттаҳидаи амрико Москваро барои вайрон кардани он айбдор мекунад. ман итминон дорам, ки мо бо Русия равобити хуб дорем, аммо Русия ин созишномаро риоя намекунад. то он даме, ки ин корро оғоз намекунад, мо аз он даст мекашем, гуфт президенти иёлоти муттаҳидаи амрико Дональд Трамп. созишнома соли 1992 имзо шуда буд. имрӯз он зиёда аз 30 давлатро муттаҳид менамояд. қарори Вашингтон дар бораи хориҷ шудан аз он пас аз 6 моҳ эътибор пайдо мекунад. аз соли 2017 иёлоти муттаҳида борҳо дар бораи вайрон кардани шартнома аз ҷониби Русия гузориш додааст, ки алалхусус дар масофаи 500 километри парвозҳо дар қаламрави Калининград маҳдудият ҷорӣ кардааст. ин шаффофияти ҷараёнҳоро дар чунин минтақа ҳарбикунонида шуда хеле коҳиш медиҳанд, гуфт сухангӯи Пентагон Ҷонатан Хоффман. дар навбати худ муовини вазири корҳои хориҷии Русия Александр Грушко гуфт, ки зарба ба системаи амнияти ҳарбӣ дар Аврупо маҳз роҳи берун шудан аз шартномаи иёлоти муттаҳидаи амрико мебошад. сухангӯи вазорати корҳои хориҷа Мария Захарова зиддиятҳои Москваро ба ёд овард. дар қатори дигар, Вашингтон намегузорад, ки аз қоидаҳои ҳаракати ҳавои амрико хориҷ шаванд ва пешниҳоди гурӯҳҳои ҳавопаймои русро дар як шаб дар иёлоти муттаҳида рад кунад. сардори Чеченистон Рамзан Қодиров тавассути ҳавопаймо ба Москав бурда шуд ва таҳти назорати тиббӣ бо умони сироити коронавирус қарор гирифтааст. дар ин бора оҷонсиҳои иттилооти Русия бо истинод ба манбаъҳои онҳо дар доираҳои тиббӣ хабар доданд. наздикони Қодиров ин маълумотро шарҳ надода изҳор доштанд, ки ӯ вазъро бо коронавирус дар ҷумҳурӣ шахсан назорат мекунад. тибқи маълумоти расмӣ, шумораи қурбониёни COVID-19 дар Русия аз 3000 нафар гузашт. дар бораи ҳодисаҳои таркиш дар минтақаҳои дурдаст хабар дода шудааст. ҳамин тавр дар қаламрави Красноярск як беморхонаи саҳроӣ дар як корхонаи истиғроҷ ва коркард ҷойгир карда шуд, ки дар он қариб 1200 нафар беморон буданд. дар Москав, ки тақрибан нисфи сироятҳо ва фавтҳоро ташкил медиҳад, сабуксозии нави чораҳои карантинӣ эълон шуд. тибқи иттилои мақомоти шаҳр, вазъ дар пойтахт беҳбуд ёфтааст. аз 25 май дар Москав мубодилаи мошинҳо дубора оғоз меёбад. марказҳои хизматрасонии давлатӣ кушода мешаванд. бинандагони азиз, барномаро идома медиҳем. шумораи сироятёфтагон аз коронавирус дар Тоҷикистон то шоми рӯзи 21 май ба 2350 нафар расид. шабона рӯзи охир дар ҷумҳурӣ 210 ҳолати нави бемории COVID-19
ثبت شد. طور پورتال یگانه ملی اوید به کرونا کووید-TG خبر می‌دهد شبانه روز گذشته با 3 کسی دیگر از این بیماری وفات کرده. شماره عمومی فوتیدگان تا این دم به 44 نفر رسید. بینندگان گرامی، این بود آن همه خبر و گزارش‌هایی که تا این دم منظورتان نمودیم. در همین جا تا هفته دیگر با هر یک شما خداحافظی می‌کنیم. خیر تنسیتون خانه آباد باشید. خود را احتیاط نمایید.